салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед, дар гиҷое бошед набошед. Иқболи Казиёл бо Казиёли шакадест. Дар ҳаёт и одам Казиёл буд, и Казиёл мерава. Мардам, нахӯта пишти одам гап занӣ. Казиёл, ма ӯ видеое ки ту 1 сол МВДра амнията па зади ки Исоқ Фаюба вай кадаигам. Ку ҳамун видео? Казиёл и видеое ки ту мондеси гуфтеси ина бибинам чӣ видео дорам. Ӯ видео ҳамаш дар Фейсбук ҳаст. Казиёл, насиб боша сар ман гап мезанам. Казиёл, ӯ видеое ки тӯҳмат кардӣ, шакал ки Исоқ Фаюба вай кадаигам. Биз номи падарат, номи ачаат доказати ки ман бизам. Чиба ту бефакти далел гап мезанӣ? Иқболи чумо, ман медонам ту мард нестӣ. Кабири криса, ту шояд ту мара гӯш кун. Криса, ту мебурӣ мегӯӣ ки агар ягон каса мо тӯҳмат кардаги бошем, ягон каса ягон габи бад гуфтаги бошем, дар ягон ҷо дурӯғ гуфтаги бошем, бибироем бигӯем, мо ислом мекунем. Криса, ман тура Казиёл гуфта наметавонам. Ту крисаи, ту главни крисаи. Чиба Иқболи чумот баромада ҳар минути секунд бе факти далел. Ман гражданини Ҷумҳурияти Тоҷикистон ҳастам. Кабири криса, ман гражданини Российской Федератсия нестам. Чорт, курнамаки кабирӣ. дӯстони азиз, Казиёло уже бои додагӣ ҳастанд. Як читон мегӯм, кабирии крисара задни ходаш уже таршидаги. Ай ман метарса кабири криса. дӯстони азиз, просто ҷомни то аст. Насиб боша саҳар як видеое ки просто бомба мешавад. Казиёлора мондан дар кор нестай. Иқболи чумо, бомба. Ту мегӯем ман видео дорам. 1 сол ҷакиди видеое ки ай Фейсбук гирифтӣ, намо видео аст. охи ман ишон додам. охи қувват фикрисат как криса сдох. мефаҳмӣ? аввал криса қувват буд. как криса сдох, ҳозир крисаи якум кабирӣ аст. мо медидем дар интернет ки агар мегуфтам қувват фикриса ва кабирӣ курнамакат, агар зидди як корманд як гап бигӯй, 15 сол тирма. ман ишон додам ки ҳамаш дурӯғай. ҳамватанони азиз, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба факти далел гап занӣ, ҳеҷ чӣ намегӯяд. чумо барои биз гуфтанат шакал ҷавоб медиҳӣ. Иқболи чумо, як фикр кун, ту фарзанд дорӣ. ту шояд медонӣ ки ман ай шумо и группа бичор экстремистҳо, и назариятҳои террористҳои запрещено, и дасте шакали дигаат, направо налево. ман қасд мегирам. фикр карда гап занед. чӣ гапое ки задесен ҳамаш навишта мешавад. шумо чумарид мешед. бисёр чиро мехоҳам гап занам зидди ҳароми Иқболи чумо. зинда бошед дӯстони азиз. дар гиҷое бошед набошед, ба сабр бошед, ҳамаш хуб мешавад. ҳамаш. худо нигоҳ кунед. то 2015 1.5 миллион то 2 миллион мо муҳоҷир будем. ай 2015 крисаи кабирӣ 50 чанд миллион доллар дизид рафт. криса ба мегӯяд ки чӣ ба Исоқ Фаюб ура криса мегӯяд? крисаи охир. ҳаматонони азизам, ай 2015 то 2023 уже ай 9 миллион зиёд муҳоҷир ҳастем. моро қариб 9 миллион зиёд хондесай. мо қариб 28,000 ба гуфта як бародари урус шумо соҳибкор дорем. фикр кунед. ман баромада ба факт далел шон додисам ки давлати мову шумо, ҳамватанони азиз, диктатура нест. чиста демократия аст. чиста. ӯ мара биз мега, пӯз бибиро як гап зана. пӯз ишон бита. хай диденш Казиёла 1 соли зиёд ки ман видео дорам ки Исоқ Фаюба вай кадаги ҳастам. ки ман пома дар қитақи назариятҳои запрещено мондам. баромада як журналист ҳамон ку барои замин сахт қабидам. журналиста баровард гуфт ина боварш кунед. ина ба факт далел
як журналист инан хелши як продажный дигар. Зинда бошед, дӯстони азиз. Фақат ба пеш.